ба намояндаи савдо савол тиҳед, ки барои чӣ имрӯз савдота кам карда овардӣ? Савдот кам шудааст? Вай ба шумо ҳар хел причина мефурӯшад. Яъне причинаи чӣ хел гӯем? Якумаш мегӯяд, ки магазин савдо надорад. Дуюмаш мегӯяд, ки магазинчи пул надорад. Ва сеюмаш мегӯяд, ки магазинчи аз ман скидка пурсид. Ба ҳамин саволҳо, ба ҳамин правилни ҷавоб дода натониста, вай савдо карда наомад. барои ин донистани система ва фурӯшро ба ҳар як таргӯи агент лозим аст. Ва ба роҳбарони корхона инро чӣ хел решат кунем, ин проблемаро чӣ хел ҳал кунем гӯем, дар ин ҷо анализ кардан даркор. Шояд ки дар ин ҷо таргӯи агент гапи туғрӣ гуфт. Шояд ки дар ин ҷо бо муомилот бо магазинчӣ надорад. Шояд ки дар ин ҷо таргӯи агент имрӯз кор набаромад, рафт 3-4 магазина заказаша гирифт, қабул кард ва дигар рӯз бозори Коргон дарафт бозорӣ кард. Саломат бошед.